салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар ин ҷо дар бораи солнечный панел суҳбат мекунем. Худо хоҳад. Так, дар бораи солнечный панел суҳбат мекунем. Дар хона чанд киловатт дар кор аст, чанд сомон хароҷот мешавад, ҳамаша худо хоҳад нависта гузошта анализ карда мерем. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Хоб, дар ин ҷо дар бораи солнечный панел имрӯз суҳбат мекунем. Так, привет, салому алайкум. Овозом чӣ хел омадестае? Якта ягон плюс мемонем, ягон овози канда нашудааст ёки ягон шум аст. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯзанги мавзӯи мо дар бораи солнечный панел суҳбат мекунем. Дар хона чанд киловатт хароҷот мешавад, чанд киловатт дар кор, ҳамаша худо хоҳад гап зада мерем. салому алайкум сози тенҷи ака. Так, дарора съёмка кумпарто худо хоҳад иншоалло. Так, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. хуш омадед. салому алайкум ака, сози хуби. Чанд пул нархои солнечный панел? Насим Европа. ва алайкум ассалом, хуш омадед. Хоб, акай Насим, дар шумо дар хонатон чи пайваст мекунед, чанд қадр таҷҳизотҳои барқӣ истифода мебаред, чанд қадр киловатт расход доред, нависед, худо хоҳад анализ карда барои шумо даъват мекунем чанд киловатт монданатона. хоб, як камтар ждат мекунем, бисёр мардум доранд. дӯстони азиз, ҳамин видеоро максимален поделисо кунед. Дар бораи солнечный панел суҳбат мекунем. Як маълумоти барои шумо нағз мешавад, худо хоҳад, дар бораи солнечный панелҳо. Мора ки айкуҷо тамошо дорад, як текта нависта монед. Як бор бинем канем ки мора айкуҷо тамошо карда истодааст. Так, дарора съёмка кун парто дар Колхозобод илтимос. Акай Саид, иншоалло худо хоҳад ҳаракат мекунем. дар бораи солнечный панел суҳбат мекунем. дӯстони азиз, шаҳри Туз, ай Москва. хоб, Москва, дар Москва чӣ хел YouTube кор карда истодааст? Камтар маълумот диҳед. Мушкилӣ чизест? Через VPN Қазоқистон мусофир бола. хуш омадед, хуш келибсиз Қазоқистондан. Шариф Қобилов акай Акмал ба пеш, саломат бошед. раҳмат калон. дӯстони азиз, ки мора ай кадом минтақаи Тоҷикистон ёки ай дигар шаҳр ноҳияҳо тамошо карда истодааст? Фикротона дар комментария нависед. Баъд дар бораи солнечный панел суҳбат кунем. Бисёр мардумон бишинад. Салому алайкум. Мен калога тамошо қиляпам, брат. Саломат болед, ин чизга омад. Мада ака хадени кондиционер, телевизор, лампа ва киловатт, чанд киловатт дар кор мешавад кондиционер? Халадени кондиционер бошад 3 киловатт мешавад, худо хоҳад барои шумо мерасад. Так, акай Насим, 3 киловатт барои шумо нағз. Агар маблағтон бошад 6 киловатта монед, оянда бо термик субҳо дига зудтарам пайваст карда истифода бурда мегирем. душанбе субҳ солнечный 10 киловатт чанд пул мешавад? хоб, солнечный панел 10 киловатт, шумо чанд қадр расход доред ба ман нависта монед. худо хоҳад ҳамаша анализ карда ба шумо ҷавобша медиҳем. Через VPN тамошо карда истодем. Хуросон, салому алайкум. Солнечный панел барои солбаҳои нархошона бигин Акмалҷон. Солнечный прожекторҳо барои салбаҳо 250 сомона ҳаст ва 350 сомона. Ба шумо лозим бошад 918 так 84300 рақамода муроҷиат мекунед. худо хоҳад барои шумо мерасонад солнечный прожекторро. Так, салому алайкум брат, ягон хонаи арзон нест? 80120 000. хонаи арзон акун
худо медонад дар куҷо ҳаст. Ягон навигаришид дар канал мемонед, худохоҳад мемалол суҳбат кардан мекунед, рақамошонда занг зада. Так, зимистон барои аристон, кондитсионеру дигар чизҳо панел чанд киловатт гиред? 6 киловатт монет стандарт хуб мешавад. 6 киловатт. Салому алайкум. Барои зимистон свет боша чанд дона панел часпонем? акун акай дилшод, шумо чанд қад таҷҳизотҳои барқӣ истифода мебаред? Ҳамон вобаста чӣ мекунед? Рақамотона дар бораи дигар гӯед. Акмалҷон прожекторора акай Холов 918 80 43 00 дар бораи солнечни прожекторҳо суҳбат кунед. Мешавад занг зада мепурсед. ҳозир ман агар чӣ бошад, так дар рӯи экран ман бароварда мемонам. як дақиқа. Так. Так, 6 киловатт чанд панел дар кор мешавад? 6 киловатта 10 дона панел. Так, рости гап, блогери мо маъне ҳастеду шумо уважаем тебя. Саломат бошед, барори кор. Хоб. дар бораи солнечни прожектору дар кор бошад 918 80 43 00 рақамота занг мезанед. Худохоҳад барои шумо ҷавоб медиҳад. Так, акар бозори Калхотобод, самовардеги калон ва туй малакаҳо дар кор шудаги дигар зура сёмка карда партоед. Пешакӣ раҳмат. иншоалло худохоҳад ҳаракат мекунем. акай Уралбек. Так, комментарий навишта ҷӯша ман чота наёфтестам. Отпрос. Qoch qizim. Так, ҳар сол аккумулятор алиш мекунӣ брат? Не, ҳар сол аккумулятор алиш намекунем ва ҳозир аккумулятори литий баромадаги ай ҳаму истифода мебарем. хоб, заводско 1 сол гарантия метем ва аккумулятор ай 5 сол то 7 сола худохоҳад ба шумо хизмат мекунад. Аккумулятори литий аст, яъне ки умраш дароз. Так, 1 сотик чанд сомон? дар ин ҷо замин суҳбат нарафтиста, дар ин ҷо дар бораи солнечни панел суҳбат рафтиста. шунадис солнечни панел ба хона чанд киловатт дар кор мешавад, чӣ хел мешавад, чанд сом мешавад, ҳамаша анализ карда гап зада баромада мерем. як тайтар лайгора монен сон аз ҳамин эфира паҳм кунед. мақсад ки дар ин ҷо ҳозир маълумоти нағз мегирем. худохоҳад савол ҷавоб мешавад дар бораи солнечни панел. дар телевизора фаромӯш накунед. ака иншоалло ҳаракат мекунем. акай Саид, то саломат бошед. бахшиш зиёд рақамҳои худатонро нависта дар масъалаи кирпичи лой блок шумо қатъӣ суҳбат кунем. Так, 908 55 74 96 ватсапи худам занг зада муроҷиат кунед. мешавад худохоҳад. Так, сколько стоит солнечный панел? Так, кай пилот дар хонаи шумо чанд киловатт хараҷот аст, чӣ таҷҳизотҳои барқӣ истифода мебаред? ҳамаша нависта монед. ба шумо тавсия метем чанд киловатт монданатона. Так, ба чанд пул? ака 6 киловатт. хоб, 6 киловатт. ябора магазинтонро нависед. акаи Насим Европа. дастарка соновкаш қатъи ҳамаша барои шумо менависем. плюс минус тақрибан 27-28 ҳазор рақам вобаста роҳ ба дураст наздик аст. ҳама нигоҳ карда. одна панел сколько ватт? одна панел 590 ватт аст. умедҷон Мухимов 590 ватт як дона панел мон. говорит привет. салому алайкум. привет. валайкум ассалом. хуш омадед. газоблок чанд сум аст? дар ин ҷо дар бораи газоблок суҳбат нарафтода. 6 киловатт сколько стоит?
У вас сколько расход есть? Полный комплектов 27 тысяч сомони. Так, дар Гулистон ака. خب در دهه گلستان باشد گرفته 26,000 گربه 27,000 سومون تصب که سنوخش قطعی می شود 6 کیلومترش. رقم ها در زیر نوار میمانیم موضوع خدا به مولار در واتساپ نویسته مورد می شود. خب درباره سونشنی پنل مراجعه کردن باشید 987 17 92 95 با مراجعه میکنید در واتساپ فقط برای شما نوشته میمونیم. حاضر من رقم ها را در روی اکران ذکر ریپیت میکنم. خب так